Assalomu alaykum barodaroy aziz, assalomu alaykum va kulli mardum musulmon barodaroy aziz. Video dasturchine baroy yak barodarmon Butev Sunatullo Abdusalomov barodaroy aziz. Ина парада суратш мебурад, ном соид тавадаш номераш мебурад. Дар метро Таганский паспортча бародари азиз гум кардагия. Ина паспорт ҳам бародармон. Ахир ма суратча ҳам амҷа. Вақта паспорт дар YouTube мумкин аст бародаро. Касе ки миёва бародари азиз дар ҳамин номерош илтимос занг дане. Бародар дар важняй паспорти расистки бародари азиз. Касе ки миёва бародаро занг де аз ҳаматон хоҳиш бародарона. Абад барои чи дариҷа ҳастем бародаро реклама фиристем. Бародари азиз, ина дидесне ки масажкои ки мақсад дар омадаги ҳозир бародари касе ки дар кор бародари азиз. Дар ҳама ҷо любой ҷо пурсем бародари азиз 3000 рубл савдоша дариҷа бародари азиз 2200 рубл аксия ином кадани хайри моли занг дане ҷаша пауза мегире бародарам хемера ва иҷо чия бародари азиз ма нафарои бисёрам реклама мекунам простатит дорем бародари азиз наи дору ҳастай ин иш барои нафарои зандоро бародари азиз кас қад ойлошона касе ки ойлошон нест бародаро метавона ҳар наё истифода барем бародари азиз ҳастай ки на ҳай дору бедонӣ барои жулудка барои гурда барои памят барои дил хулоса любой хелчиз дору богу дар ҳамҷа бародарҷоно миёмед барои фарбе шидан барои хароб шидан бародаро ина хай боидест ки чӣ хел бисёра хулоса бародаро азиз чӣ намуд дору аст бародаро метавонед сурат чароӣ кунед метавонед ки бигӯед ҳамин дору мада дар кора дар наи ватсапи болои экран мебироя мо дар шаҳри Москва дар метро Топлистан бозори тоҷико аст чорум этаж мебори бародарҷон то меред дар конца мебинам ин ҳиҷома якай ки меша мирали ина азия ҳиҷома номдор бародари азиз ҳаматон хоҳиш бародари азиз як чиз дигар ки мирали тв номи канали YouTube шонай инам номерои телефоншо минам ҷаста бародари азиз аз ҳаматон хоҳиш бародаро чӣ қадар метавонед дар компютери якни мо ном диҳем бародара бидоред аз номи мо яда сайт салом алейкум подписаться кунед беҳад хумша наста чанд подписчикро ҳазорош мекунед худованд ҳаматон нигаҳбон боша воқеъ саломаланду хона боша салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ акач хеле банка задемаш 20 дадагимша мега 30 табзан мегум мен 20 зиёдтар мега не бизан 30 хоб ина поштошда мебинем ози чӣ мешава сози охиака хама тра гуфтам 10 та нормале гуфти 20 табзан ҷавоб гуфта наметавонам мазаи ямо кор кардӣ не ман ба ин сита бошад бо навзда чунки одам сабук мешавад барои мо фоидаш зӯр барои саломати зӯр фоида хоб ина бародарони гиромӣ чӣ хеле калкал диде пешакӣ ина задем хумуша гирифтем ҳиҷомаш кардем хунуш беҳтарин бомадаст акаҷон чӣ хеле чӣ хел искади сехта бародарода чӣ гуфтани бародарам биё ҳаминҷа саломати барои саломати фоида хоб ина бародарон азиз чӣ хеле гуфта будем 20 та банка задагимаш ина поштам чӣ хеле нишон дода будам ина акамон бақувват буде қувват мекарда сози охиака биё иншаллоҳ метро Топлистан даем чорум этажа дар хизматем фитобочка ҳаста баъди фитобочка сенал масаж баъди масаж банка мезанем хун мегирем ина азия ҳиҷома дар хизмат канали мо мирали тв метавонем бидроед дар канали YouTube мо подписаться кунед видеоро тамошо кунед ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ дороҳои табобатӣ барои ҳар яки мову шумо самюан барои фарбеҳ шудан равғани сиёҳдона эпимедиумная паста барои простатит миноксидил барои ғафз кардани риш масла хилби барои дарди гурдаҳо капсулаи сиёҳдона барои тамоми дардҳо ва инчунин мағз барои зиёд кардани алоқа бо ҳамсари худ маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран буда тамос бигиред бо нархҳои дастрас барои шумо дастсафка ба тамоми шаҳрҳои Россия равон карда мешавад барои шумо саломатии хуб хоҳонем.